салом алейкум аз шаҳри левакан дӯстони азиз. дар рӯи экран ду баном муҷоҳида дидесем ки ба гуфтаи ё мардуми Сурияро озод карданд, но наоборот ғуломи Израил карданд садсоло ранги мардуми Ғаза. мо дар қасри президенти пешинаи Башар Асад ҳастем ё ки чӣ хел сурат мегиранд ё клоун ҳастанд. дӯстони азиз, эй номусулмоно, эй такаришо, дар границаи Сурия дидесен чӣ хел армияи Израил дуромадест. дар байни 46 соат 6500 спецнаша ҷо кард. спецнази пеша 20 километр монагӣ аст то пойтахти Сурия. чӣ ба намерен сёмка кунед? чӣ ба шумо ба ном муҷоҳидон, шумо ба ном ҳастед. ранги лидертон президенти Турсияро ман дар назар дорам, як продажни одам ҳастед, фақат мелақед. шумо дурӯғгӯ ҳастед. шумо барои доллар ҳамин кора кардесен. ё ки ман дурӯғ мегӯм? ку бирен қати армияи Израил як барот сабарен. чӣ ба намерен? чӣ ба якта гап намезанен? даже то здани Верховни суди Сурияро нобуд кардан ки 6 километр аз двореси президенти Башар Асад аст. 6 километр зданиеро нобуд кардан, а ё намерам ҷоро сёмка кунанд. мо дар қаср ҳастем, мо дар дачаи кадом генерал ҳастем, мо дар сари қаври падари президенти пешинаи Сурия Башар Асад ҳастем, но Израил дар территорияи Сурия любой кора кардест. дар байни 2 сутка 2500 шаҳрвандони Сурия нобуд шуданд. ҳамаи мо шумо даже он статья навиштагӣ буд ки бояд Израил внутренние органи мардуми Ғазаро дар чорни ринг бояд баст кунад саводу куниша. ҳама медонад ки Израил внутренний орган савдо мекунад. доходи якумаш именно аз внутренний органи мардуми мусулмон аст. имрӯз дисте шакалшон мегӯм, аз ман хафа нашед, ман ҳақиқата гап мезанам. мо муҷоҳидон, ман шуморо ба ном муҷоҳидонтон мегӯм. дини ислома шумо фурӯхтагӣ ҳастед, но шуморо қайгатон мондагӣ нест. шуморо худо мезанад.